салом ба ҳамаи бонувони зебо, ба ҳамаи духтарон, ба ҳамаи дузандаҳо, навшогирдҳо, ба ҳама салом. Ва имрӯз мехостам ба шумо аз ҳамин 3 метр матто пора карда, онро аз нав чӣ хел духтанашро нишон диҳам. Ин куртаи оддӣ бе вытичка барои зани калонсол. Баъд аз оне ки духтем, буд кардем, дар остин часпондан, баъд вытичкаи таги кашф мекунем, ки ду лаби курта кашол нашавад. Ана ин 3 метр матто буд. Мо онро дар об тар кардем. Рости гап тар кардем, дар об дуромад. Барои ҳамин ка инҷо эзорш намебирояд. Аз кушодиш 83 сантиметр гирифтам. Худаш қадаш аллакай тайёр шуд ва мана ин боқимондааш остин мебирояд. шумо метавонед барои мисол заказ агар дошта бошед ё ки барои худ курта медӯзед хароб бошед, бари курта худаш басӣ мекунад. барои занҳои бузбала бари курта намешавад. Бари курта 65 ай. Барои он ка аз кушодиш мегирем, аз зиёдтиш остин ва эзор мегирем. як қисмашро ман мехоям буридам. ҳозир дар ин флизелин мечаспонам. ина бинед чӣ ман калон гирифтагим. Барои чӣ ин қадар калон? Инҷа агар даҳни куртаро анхе пора кунам, гирдиш манхе мебиёд. Ман ҳамин поёнаш барои пуштакаш. Ман пуштакро майдаак не, пуштакро ранги кокетка калон карда дар пушташ мечаспонам. Ранги кокеткаи оддӣ ки пуштака мечаспонем кунам, хеле гарлавинка майда намебиёду калон. Барои ин ка аз ҳамин сабаб ман калон гирифтам. ҳозир инро флизелин часпонда, дар он меркаро мегирем. мана флизелин часпондем. ман акун инро дуқада карда, меркаашро мегирем. ана акун гардани мо тайёраш 18 сантиметр аст. ман инҷоро 8 мемонам, 16 мешад. ва даҳани курта тайёраш 16 аст. ман инҷо 17 мемонам. ва ҳаминро пайваст мекунам гирдак. баъде ки инро гирдак пайваст кардам, гарлавинка чанд кай хоҳед мемонед, ғафс ми борик ми фарқаш нест. ана инҷа барои мо, мана инҷаш барои мо барои гарлавинка мешавад. аз ҳаминҷо ҳозир якун мебурем инро. мана пас аз он қадро гирифта ду тақсим утюг мекунем, байнашро меёбем. манам хел пас аз оне ки байнро ёфтем, манам хел ростанагиш ба ростанагиш мондак, ҷои ами гарлавинаи бурдагӣ, пешаки бурдагиро байнашро ба байнаш тоғри карда, ана ин мобайне ки мо буридем зиёд флизелинашро мегирем ва онро ду тақсим мекунем. ин ба мо лозим мешавад. манам хел ду тақсим кардем. дар ҳамин ҷо монда инҳоро бо утюг мечаспонем ва дар байнаш аз ягон зиёдтӣ, манам хел зиёдтиҳо ҳаст ку ҳамин зиёдтӣ бошад, манам хел бурида инро дар ин ҷо монда ин ҳамашро мечаспонем. пас аз он ки часпондем, гирду ба гирд медӯзем. баъд мо байнашро каме каме ҷо қайчӣ мекунем, пешакро обработка мекунем. зиёдтӣ дарунашро мебурем. аз байн каме каме ҷо расечка мемонем. аз ин тарафашам ҳам хел
که بریدیم انا این درز رو به طرفی منم میخوام به طرفی پیشکچه می گرلاوین کچه میمونیم و اپتچکای پیش بم میدوزیم از طرفی اپتچکا منم میخوام روز کرده اون رو میدوزیم خیلی که دهانی کرتا میرود هم خیلی رفتن میگیریم. بعد که اپتچکا رو دوخته منم خیلی منم درز از درون موند طرف گردونده راستی گپ بسیار دوزندور نمیدوزن من از نمیبینم من هم از اینجا میدوزم هم کمی از این طرف برای بنامین وقتی شوشتن دو بار سه بار پاپل نمیدوزی کلی کدگی درو شده میشد بسیاری نغز نمیبینه که اینجا دوختگی باشد برای همین من حاضر اینجا استروچکا میزنم شما خواهید بعد اینجا رو کلی کنید من خیلی کشیده اون رو میدوزیم. شک رو دوختیم تیار کردیم و نه چلک میبینید از مو دیگه یگون جوش بردگی نیسته هر یک دوزنده هر خیل میدوزد پیشکی میبره تیار میکنه بعد دانی کرده تیار میکند از من خیلی نیسته من میخواد 4 کنجا میمونم دانی کرده تیار میکنم انا کن حوزی هر دوش بالای هم مونده میرکه میگیریم